Акаҷон, ака, ака, ягон сум хайр кунен, савоб мегирӣ. Додарҷон, майда надорам. Ғамша хӯрди, акаҷон, уна фурӯшанда дар майда мекунад. Баъд вай майда мекунад? Бале, акаҷон, ба осонӣ. Ду ноболиғ қаҳрамонони филми дудақиқаии «Нони ҳалол». Тариқи зиндагии онҳо роҳи дуруст ва нодурусти зиндагиро нишон медиҳанд. Раҳмат, акаҷон, худо хайрта қабул кунад. Дидӣ, ман ба савдои ту чӣ хел ёрдам кардам? Ту ба ман ёрдам накардӣ, ту ба худоят ёрдам Эҳ, кардӣ. Ношукре. Чӣ хеле ки набошад, ман назар ба ту нони ҳалол кор мекунам. Ин филм яке аз 16 филми кӯтоҳмуддате буд, ки дар намоиши филмҳои озмуни филмбардорӣ дар 48 соат ба маърази тамошобинон гузошта шуд. Намоиши филмҳо дар доираи ҷашнвораи иттилоотиву технологии GoViral дар Душанбе баргузор шуд. Дар он филмсозони ҷавони Осиёи Марказӣ ва Тоҷикистон иштирок карданд. Талабот ҳамин буд, ки филмҳо бояд бениҳоят кӯтоҳ бошанд, то 4 дақиқа. Мо барои он кӯшиш кардем, дар давоми ҳамин филми мо, ки 2,5 дақиқа буд, дар ҳамин ҷо ҳамин як ду сухан қатӣ ҳамина маъношо ҷо кунем. Албатта, хуб аст, ки моро мактаби синамоя бақувваттар кунем дар Тоҷикистон, ки ҳамин хел сол аз сол филмҳои бақувваттар, касбӣ ва дар ҳамин хел сифати баланду боло гирифта тавонем. Сегодня первый раз увидеть свой фильм на большом экране. Дар ин озмун, ки идея муҳимтар аз сифати наворбардорӣ аст, иштирокчиён имкон доштанд ҳатто бо телефони мобилӣ филмбардорӣ кунанд. Ҳадафи озмуни филмбардорӣ дар 48 соат дастгирии филмсозони навкору ҷавон тариқи намоиши филмҳои онҳо дар экранҳои калон ва муаррифии онҳо будааст. В этом году 249 картин, вот, и из них отбирается 48 фильмов. У нас, получается, есть люди из Имсол мо 249 филм қабул кардем, ки аз онҳо ҳамагӣ 48 тоаш ба даври ниҳоӣ роҳ ёфт. Иштирокчиён аз соҳаҳои гуногунанд, ба мисли рӯзноманигорон, коргардонҳо ва мунтақидон. Мо 12 номинатсия дорем, аз ҷумла сафар ба Амрико барои таҷрибаомӯзӣ, мукофоти пулӣ ба маблағи 2500 доллари амрикоӣ ва камераи Сони. У нас есть фотокамера Sony, у нас есть две онлайн-стипендии в Найфа, есть еще Имсол дар ин озмун аз Тоҷикистон ҳамагӣ 15 гурӯҳ дархости иштирок карданд, ки нисбат ба дигар кишварҳои Осиёи Марказӣ камтар мебошад. Мунтақидон инро бо камбуди таҷҳизоти муосири филмбардорӣ ва ё сатҳи ҳирфавӣ рабт медиҳанд. Видно, что где-то не хватает аппаратуры, допустим, где-то не хватает, ну, просто навыков съемки. Маълум мешавад, ки дар куҷое малака намерасад, дар ҷои дигар дастгоҳҳои хубтар ё малакаи наворбардорӣ. Фикр мекунам, ки мушкили калон нест, ин масъалаи вақт аст. Муҳимтар аз ҳама ин аст, ки онҳо завқ доранд. Шояд пас аз намоиши филмҳояшон дар экранҳои калон иштирокчиён бештар ба адабиёти омӯзишӣ рӯ меоранд ва донишашонро сайқал медиҳанд. Как-то совершенствоваться и развиваться, и это будет еще лучше. Дар намоиши озмуни филмбардорӣ дар 48 соат ҳамчунин филмҳои дигар ба мисли «Молочник», «Одна», «Жизнь бумеранг», «Орзуи ман», «Паразит» ва ғайраҳо намоиш дода шуд. Ин филмҳо аллакай дар се кишвари Осиёи Марказӣ намоиш дода шуданд. Даври ниҳоии намоиш дар назар аст дар Тошканд гузарад. Ғолибони озмуни филмбардорӣ дар тӯли 2 ҳафтаи оянда ба таври онлайн эълон мешаванд.